Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй кунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аз саббадрон гурӯзавои вадавоз астае ки бензин, газ катия мегад соҳибшон ки 5.5 тонн мебара мега соҳибуш. Состояниеш беҳтарина мегад дар ҳолати хуби техника мегад. Состояни хуб, яъне ки фақат мегири корта пеш мебарӣ. Дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дар тарафҳои Калхозобод мешавад. Дар ҳамонҷа қарор дорад. 5.5 тоннага мега соҳибшон ба газ, бензин катия. Состояниеш соза мега балмош амаш қоидавӣ, яъне ки газ 53. хоб дӯстон аз бо нархи 35,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз мегад муомила ва савдо мекунем. рақамои мегафоншон аст, кор мекунад. кадомитон ки хамхали вадавоз хариданӣ бошед, марҳамат тамос гирен. бо қатъин муомила ва савдои хуб мекунад. срочно мегад сум дар кора 35,000 сомонӣ савдо мекунад. марҳамат занг занед дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи. шумо агар мошинҳои боркаш, мошинҳои майда, хона, замин, квартира, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, дар номерои имо ба саб рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аз саббардорон Opel хетчбек астае ки соли бароишаш 1992 солае ки бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин дӯстон 93 неки ранги 90, неки ранги 93, 94 состояние дорад. ҳамин хел вишнови светаи радной краска, олучаги светае. мошин мега хай состоянияш хуба мега, навон камбудиша гуфтагӣ неста. хайхтон бо аниқ када мегирен, срочно сум дар кора мега мефурӯшем. бо нархи 18,000 сомонӣ мошин дар шаҳри Хисор айни ҳол қарор дорад. дахай дарош ручное бардор, ҳар чорош ҳамаш ручное астае. кадоме ки наличи мехарам мега, боз муомила мекунем камтар дига. марҳамат рақамошон дар поини видео аста, метавонед ки тамос гирифта аз худашон бештар маълумот чагирем. мумкин камбуд надорад, иша гуфтагӣ нестанд. лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар ватсапи мотон подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аз саббадрон Mercedes-benz C-классае ки сечка соли бароишаш 1996 солае ки бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литрае, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краска намхе серебристи 4 та диска дорад. 4 та баллони 70%, электропакет. салоншам тоза мега, срочно сум дар кора. мошина мефурӯшем мега бо нархи 38,000 сомонӣ. бо савдо ҳам дорад мега дар назди капоти мошин. мошин айни ҳол дар территорияи шаҳри Хисор қарор дорад. бародарон, кадомитон ки харидори аниқ бошад, агар маъқултон бошад, марҳамат тамос гирен. маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. срочно мега, бо савдо ҳам дорад. марҳамат занг занед. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз саббадрон Opel Astra астае ки соли бароишаш 2000 сола мега ки бензини холие. объем мотораш 1.6 литрае, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега салон кожа мега, абагирев сидения дорад. бо ҳамаи чизош мега метия мега, яъне ки мошин полни худ маладёж некадагае, яъне ки состояниеш беҳтарина. 1 сола ҳуҷҷатам дорад. 4 та диска, 4 та баллонои 70%, салоншам тоза, ҳамаш как надара мега. дӯстон азиз, нашуд тонировка ягон чӣ гуфтагӣ, яке ҳуҷҷаташ мега 1 сол ҳастае. абагирев ҳамаш қоидави электропакет. хай бо дигар маълумотои пурра аз соҳибашон мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт айни ҳол қарор дорад. нархаш 48,000 сомоние ки боз мегад муомила ва савдои хуб мекунем. мошин мега ҳаматарафа 100% мега, ягон расходша нагуфтиян. марҳамат тамос гирем, бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз саббадрон Opel Astra F астае ки дар кузуфи караван свети намхели вишнови олучагӣ соли бароишаш
93 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонаи средне мега 60%, салоншам тоза, 4 калпакои худаш, мошин мега 100% чихол пихол хай дарош рудшудае. Яъне ки мошин ранги 95-96 састия небрадор чихеле ки хитон дидесен салоншам тоза ҳай ҳамаш 100%. Мошина срочно сум дар кура мега бо нархи арзон кадам мефурӯша мега нархаш 20 000 сомония ки боз савдо дорад. Дӯстон мошин дар территорияи шаҳри Душанбе яъне пойтахт қарор дорад. Кадом маълумотша нафаҳмида бошад, агар маълумотш кам бошад марҳамат тамос гиред дар рақами поёмиданшон, яъне ки бо маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем барои одамони харидор марҳамат. мошини навбатии фурӯши астабадрон ваз 2106 маладиёши наста ки соли барои 1996 сола мега соҳибшон бензини холия. Абиё мотораш 6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% салонш тоза, 4 диска, 4 балонаи 70%, салон тоза, радной краска, ягон рӯз задаги пуштагиша нагуфтам бадрон. Неки муки танировкаш буд шудага барои ки нашуд танировка ягон маълумоти пурра нестае. барои ки бе танировкаи бафкирима хай бохтон аниқ када мегирем. мошин дар шаҳри Кулоб айни ҳол қарор дорад. нархаш 15 000 сомония ки дӯстони азиз боз яъне ки муомила ва савдо мекунем мега срочно фурӯхта мешавад. марҳамат рақамошо мондагаса тамос гиред бештар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатии астабадрон бояд тайга аста Opel Astra G аста ки соли бароиши инашам 2000 ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мошин мега 6 литра мега соҳибшон мега бензин газ ҳардаш 100% кор мекунад. 6 простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балона мега пачка мега кузуфуш тоза мега хадавои кадагай мотор яъне ки вишя мега ягон расход надорад. дӯстон салоншам тоза срочно мефурӯша мега бо нархи 38 000 сомонӣ ки 2000 солай дар шаҳри Хучанди Бостони қарор 4 дискаҳои худаш рамашка дорад. кадом маълумот агар кам бошад марҳамат тамос ки дар шаҳри Хучанд бошен агар рафта мошина бирен ва савдо када гирен мега срочно. мошини фурӯшии навбатии астабадрон Daewoo Tico аста ки соли барои 1995 сола ки бензини холия. абиё мотораш 1 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бензини холи 1 простой ҳуҷҷатош мега солона ҳастай срочно сум дар кура мега соҳибшон мошина бо нархи арзон мефурӯшем. моторош мега навкадаги моторош 100% ҳамаш қоидави радной краска хай салошам нармия дӯстон балонош простой. хоб бо нархи 12 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд муомила ва савдо мекунем дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. мошин дар территорияи шаҳри Кулоб қарор дорад. бардороне ки аз территорияи шаҳри Кулоб ҳамин хел мошино суроғ карда буданд. ин агар ба шумо харидори аниқ бошед марҳамат тамос гирен маълумоти пурраша аз Daewoo Tico гирен. аз шумо хоҳиш ки лайк бепулто намонед ва навора дар ватсапи мото силкаша падилса кунед. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯшии навбатии астабадрон Mercedes-benz C-класса ки сечка соли барои 1995 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотор 2 литр мега коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега салон тоза мега дадари пеш электропакет 4 диска 4 балонаи 80%. мошин мега мотор абиё мега губкават кадагай дадари пеш электропакет радной краска сафед магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошина ростига бадро хай яъне ки камдуша гуфтагӣ нестанд. хитон бо аниқ када мегирем. мошин мега 100% срочно мефурӯша мега бо нархи 43 000 сомонӣ. савдо дӯстӣ бародариш ҳамаи муомилаш мега дар назди капоти мошин мекунем мега мошин губкават ҳамаш кадагай дар шаҳри Душанбе яъне ки пойтахт қарор дорад. марҳамат тамос гирен бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. шумо агар ҳамхали мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира мағоза ягон чи барои реклама ягон техника бошад марҳамат сурат ва маълумотша роӣ кунед. мо фурӯшта рекламат албатта мегузорем. мошини навбатии фурӯшии астабадрон як тайдига аста Opel Astra F аста ки дар кузуфи хечебек соли барои 1994 сола мегад соҳибшон. бензини холия мегад. абиё мотораш 6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
4 баллонои 70%, 4 калпакои худаш, салон тоза, раднои краска, нархи асфалти светай, хай бо хитон аниқ карда мегирен, салоншам тоза, хадавой, хай нашуд ҳуҷҷати чизо ягон маълумот нестай. дӯстон, кадоми мошине ки мо дар фурӯш мондем дар реклама, як бор дига бо хитон аниқ карда гирем, чем ки мо чӣ маълумоте ки мегем барои шумо камтар аст, барои ҳамин кадомитон ки вибрат мекунед кадоми мошина тамос гирифта бо хитон аниқ кунед. мошини ҳозира хачибек дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 23000 сомония ки бардор 94 солай, боз савдо ҳам дорад дар назди капоти мошин. марамат тамос гиред, қадчо мо маълумотои пурраша гирен ва рафта аз пеш савдо карда гиред харед. мошини навбатии фурӯши аз сабадрон бояд тайрига аст Opel Astra F аст ки дар кузуфи сидан аст инаш, яъне ки вишнови свет амихи олушаги радноя краскаш мегад свежакай. соли бароишуш 1994 сола мегад соҳибшон бензин газ ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой. хоб коробка механика аст, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин мегад 4 баллонои 60%, 4 калпак, салоншам тоза мегад, не ки даруни салоншам сурат нагирифта, не ки мегад тоза мегад 100%. хай чихелизе мошин хай тоза хай бо рафта аз пеш як бор дига бинен мошин мегад ягон расходча нагуфтиян. барои ҳамин хитон бо аниқ карда гирем. мошин дар шаҳри Кулоб айни ҳол қарор дорад, нархаш 25000 сомония. дӯстони азиз ки боз яъне савдо карда мешавад. савдош дар назди капоти мошин мегад, ба телефон намешавад. марамат кадом ки маҳқул карда мошин хоҳен харидан, метавонем бо муроҷиат карда маълумотои пурраша аз соҳиби Opel сидан гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз бардорон Opel Vectra B аст ки Opel дути соли бароишуш 1996 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем атоша 1.8 мегад соҳибшон 1.8 объем коробкаш механика. мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4 баллонои пачка, 4 диска, салоншам нормали, магнитофон, газ бензин ҳардаш кор мекунад. мошин мегад моторош нав мегад, ягон камбуди надорад. мошина мегад срочно мефурӯша мегад ки алиша мекина мегад, яъне ки арзон карда мефурӯша мегад бо нархи 19500 сомонӣ. кадоми харидори аниқ мегад боз арзон карда метия мегад, муомила дар назди капоти мошин дорад ва вариантҳои алиша ҳам дорад мегад. агар мошини дига бошад мегад мошинои соз, яъне алиша мекина мегад, болоиш маслиҳат карда хай, яъне вариантҳоша мебинем. аз шумо илтимос ва хоҳиш дорам ки беҳуда мегад занг назанам, хоҳиш карда фақат одамони мехаридаги ё ки алиш мекадаги. дӯстони азиз, яъне ки хай хитон бинен. хоб мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, марамат тамос гирен, дар поёни видео ҳастем номерошон бо бештар маълумотша гирен. шумо агар хамхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, техника дошта бошед, роҳи кунед, рекламада мемонем. ин бод 12 мошине ки мо пешкаштон кардем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.